Аминка, доча. Да, начался. ассалому алайкум гулдухтарони зебо, тамошобинони гиромӣ, хуш омадед ба эфири имрӯзаи мо. чӣ хел шумо духтарои азиз, саломатиётон хуб? эфир кати духтаро поделиться кунед, то ки просмотри зиёд гирад. раҳмат барои лайкатон. Гулбаҳор Захарова, хуш омадед хоҳари азиз. духтарои азиз, чӣ хеле ки аз сарлавҳаи эфир фаҳмидед, дар ҳақиқат мо як одама гум кардем, дар ҷустуҷӯ ҳастем. так, айша салом, хӯришҳои болаззат, салом алайкум. духтарои азиз, ана инҷа эфира манқати Маша, Аминка, Набира, Соҷида якҷо рафтагӣ буд, Аминаи монда рафт. инҷо Ҳасанҷон, Лиза Катилёня лагер рафтагӣ. ана ҳамин хел ҳаминҷа истироҳат карда шидем. имрӯз ҳаво беҳад нағз, ҳавои шабуда. инҷа чӣ гапай апашка? духтаро, чӣ хеле ки аз рӯи сарлавҳаи эфир фаҳмидед, эфири ҷустуҷӯ монда ман, як одама гум кардем. дар ҳақиқат духтарои азиз, 2 моҳ пеш як духтара регистратсия кардагӣ будем. духтарак маҳсулот заказ кардан, заказошона дастрас кардем то Тоҷикистона, лекин то ҳол вай духтар тамос набаромадан, рақамҳои телефонишон кор намекунад, на ватсапашон, на рақамҳои телефонии оддӣ, номашон Лола. духтаро, касе ҳамин духтара шиносад, марҳамат, ё ки Лола агар эфирҳои моя тамошо кунанд, аслан аз рекламаи ман омадагӣ ҳастанд, мухлиси канали мо, мухлиси оилаи мо будеянд ва ана ҳамин духтар борошона то ҳол нагирифтеянд. духтарои азиз, бисёртар лайка пахш кунед, ки то ки бинанд ҳамин духтаро эфири моя омада борошона гирифтан, ё ки фаромӯш кардан, ё ки ягон чиз, ягон ҳодиса рӯй дод. хай худо аз ин рӯзҳои бад нигаҳ дораду, лекин намедонам чӣ шудагӣ бошад, ки борошона то ҳол гирифтагӣ нестанд. сураташона нишонте навиштан, нишон додан наметавонам, паспорташон ҳаст манба, лекин ман ба хотири ин кас оила дорам, наметавонам нишон додан. барои ҳамин духтарако марҳамат, лайка пахш кунед. як дона лайк, 20 нафар ҳастанд дар эфир, як дона лайк, лайка пахш кунед духтарои азиз, то ки просмотри зиёд гирад. баъдан духтаро, так, баъдан духтаро мехостанд имрӯз оиди ҳамин саволҳои бисёр дар инстаграмам ҳамин савола навиштиянд, ки барои чӣ духтаротон, фарзандотон ҳархелаянд, рус ҳастанд ё ки шавҳаратон рус не. духтарои азиз, ман 4 фарзандамро, фарзандои ба оила гирифтагӣ, яъне ки дар Россия приёмная семья мегӯянд, ана ҳамин хел аст. якум лайка худам мондам, раҳмати калон, саломат бошед. 4 фарзанди ман приёмный ҳастанд духтаро, ба хотири ҳамин 4 тоаш рус ҳастанд. ин хел оилаҳо Россия ва бисёр ин оилаҳои профессиональная приёмная семья мегӯянд. ин ҳолати нормалӣ аст. барои ҳамин фарзандони ман ҳар хела ҳастанд. шумо аз куҷои Тоҷикистон мешавед? мусулманка Айша навиштанд. ман аз сарзамини зебои Аштзамин ҳастам. Ашт, райони Ашт, вилояти Суғд. айни замон дар Федератсияи Россия зиндагӣ мекунам. уже
طول 23 سال است که ما مقیمی شدگی هستیم در فدراسیون روسیه. همینجا زندگی میکنیم. من 22 سالگیم به از تاجیکستان آمدگی هستم. عینی حال دخترها 45 ساله میشوم. 23 سال. همین خیلی. так то нишон наметин. Апа барои чӣ худатона нишон наметед? Ҳаст видеоҳом, худама нишон додагӣ ҳастам. Инҷо нишон додагӣ нест. Имрӯз нишон наметиҳам. Дигар ҷоа ҳамин хел ҳаст видеоҳо ман кати агар шинос шудан бошед марҳамат. духтарои азиз, ҳамагон медонед ки дар тоҷикистони азизамон моҳи август, намедонам ки ё 9 ё 10 август, ҳоли аниқ нест санаш, кушодашавии ширкати атомӣ, кушодашавии расмӣ мешавад дар ватани азизамон. онҳое ки мехоҳанд ки бо мо ҳамкорӣ кунанд, марҳамат, регистратсия шавед, дар конференсияҳо иштирок кунед, барои худ мотиватсия мегиред. Марҳамат духтарои азиз. онҳое ки то ҳол регистратсия нестанд, марҳамат. дай мне аминку сюда. Я тетям ее покажу. Она и набирам духтаро. И Машенька. Он ки намешал. Ой, доча. Доча. Ассали худа. Телефон? Нет. ҳозир худона нишон тенапаҷон, илтимос ман подписчики нави шумо ҳоло надидам шуморо. хуб хоҳарҷон, ягон рӯз мебинед. духтарои азиз, боз савол бисёр оиди ҳамин питани Амина мешавад. духтаро ки мепурсед ки чӣ медиҳем. мо барои Амина каша медиҳем. духтаро манни каша тайёр мекунем. Соҷида мепазад манни каша. ман хона биёд, ман худам тайёр мекунам. боз кашаҳои магазинные, фрута няня, нестле, кашаҳое ки бистри приготовление ҳастку, аз кашаҳои ин хел упаковкача мегирем, ин хел агушаво ҳамин хелиҳо ҳастку, аз ҳамон мегирем. смес метиҳем, як маротиба дар як рӯз смес метиҳем барои полдникаш, барои он ки кӯдак бояд ҳатман шир истеъмол кунад. нав 9 моҳа шуд Амина. барои ҳамин пюре метиҳем, фруктовый пюре бисёр метиҳем. ҳамин хел духтарои азиз. барои онҳое ки намедонанд, ман Муминҷонова Рудоба 44 сола ҳастам. айни замон дар ширкати бо нуфузи атомӣ кор ва фаъолият мекунам. марҳамат духтаро, ба командаи ман агар хоҳед ки бо ман ҳамкорӣ кунед, марҳамат ба командаи ман духтарои азиз. ширкати атомӣ беҳтарин ширкат аст духтаро. худи ман аз дигар ширкат омада ҳаминҷа регистратсия шуда, бовар кунед, ана ҳаминҷа кор карда муваффақ шудам. ман пештар дар Фаберлик кор мекардам. хушрӯча Амина ҷонам. Амина беҳад падараш кати монанд аст. Рустами манам ҳамин хел зарди набуд кӯдакиш ба. моҳош ҳамин хел зарди тилоранг буд. Амина копияи падараш. хай чашмошам Соҷидава монанду, леки падараш ба бисёртар монанд Рустамба. так духтаро марҳамат, савол тиед, саволатон ба ҷавоб диҳам. ассалому алайкум духтари зебои ман Рудобаҷон, мошолло, ҳаво салқинак, ба шумоён истироҳати бо фароғат аз Аллоҳи меҳрубон талаб мекунам. саломат бошед модарҷони азиз, модарҷони дуогӯ. хӯришҳои болаззат Рудобаҷон, ман апаи Анорбӣ. хуш омадед апаҷони азиз ба эфири мо. онҳое ки нав пайваст шуданд, хуш омадед. ба ҳаматон рӯзи хуш, таби болидахоҳона. аке ай Фаберликиш холӣ халос нашидаем. аке бо рекламаи атомира сар кардем. ба худо бас кунен апаҷон. хоҳарҷони азиз, аз Фаберлик халос нашудем мегӯед. хайр ин ширкатҳо ҳастанд духтаро. медонед ҳозир мегӯянд ки
доимо ширката реклама мекунанд. Охир ҳозир ҳамин кори ситивой беҳад пешрафта аст. Барои ҳамин ҳама ҷо рекламаи корҳои ситивой аст духтаро. мисоли оддӣ, пештар одамо аз бемории аз ҳамин бемориҳои оддӣ мефавтиданд. яъне ки мисол аз кесарива занҳо кесарива мекарданд, кесарива кардан намешуд, занҳо вақти таваллуд кардан ба мисол мефавтиданд. ҳозиро бошад аппендитсит, аз ҳамин чизо одамо зинда намемонданд. ҳозир бошад медисина пешрафтагӣ ин чизо беҳад осон роҳи ҷарроҳӣ кати бартараф мекунанд. ҳозир бошад ситивои бизнесам ҳамин гуна аст. рӯз то рӯз давлат ҷомеа пешрафта истодааст. барои ҳамин кори ситивоям пешрафта истодааст. салом апаи рудобаҷон, як савол доштам. вақти фарзанди рӯзтонро ба фарзандӣ гирифтед, падари фарзандон зид набуданд? агар савол ноҷо дода бошам бахшиш апаҷон. падари фарзандо бо ҳаёти худаш машғул аст, бо мо кордор нест. барои ҳамин ман худам қарор қабул кардагӣ ҳастам, на зиддият пайдо кардагӣ, на тарафдор шудагӣ. ана ҳамин хел ҷавоб барои шумо. падари фарзандо бо ҳаёти худаш машғул аст. ҳамин фаберликда кор кардам, ҳамаш фиреб, дурӯғ, бад бас кардам. мусулманка айша ҷон, хоҳари азиз, бале фаберлик мумкин дурӯғ нест. кори фаберлик духтаро, коргарони фаберлик фишор мебиёранд, кор кардан невозможно қативаё. ина пур инстаграма дарояд духтарое ки ба дод омадагӣ ҳастанд, пур ҳастанд. ина як бриллиантовый директор, бриллиантовый буд ё ки вай элитный директор буд. як духтара ки мо номашона хайр ҳозир намегӯям, аз сабаби иҷозат пурсидагӣ нестам, ба фиғон омаданд аз рафтору кирдори коргарошон. ана ин дар бораи чӣ шаҳодат медиҳад? дар бораи он ки намехоҳанд ки як каси дигар пешрафта шавад. мехоҳанд системаи кори фаберлик ҳамин гуна аст ки танҳо як нафар пеш меравад духтаро. дар атомӣ бошад ин хел нест. ҳамагӣ ду линия мекушоед, тарафи росту тарафи чап, ва шумо ҳаққи ягон каса хӯрдан наметавонед. балои шахситон намесӯзад. аслан дар ширкати атомӣ бо ман занҳое ҳамкорӣ мекунанд ки дар ҳақиқат дар фаберлик уже дилшикаста шудагӣ ҳастанд, лекин баъди оне ки ба атомӣ омаданд, ҳамаашон ҳозир беҳад ризо ҳастанд аз корашон, беҳад хурсанд ҳастанд ки ҳамин ширката интихоб карданд. худи ман ҳам доимо мегӯям ки барои чӣ ман барвақт наомадам. агар ман барвақттар меомадам, ҳоли қуллаҳои аз инам баландтарин ба сарфароз мегардидам. не инҷава хоҳарҷон маҷбурӣ нест. маҷбур мекунанд бор мехарӣ, хар намехарад борошона, ҳамаш дар хешу табор ҳам ту додам. хоҳарҷон, ширкати мо ва амин маҳз як чизи муҳим ҳаст ки балҳои маҷбурӣ нест, хариди маҷбурии ҳар моҳа нест. шумо ҳар моҳ харид накунедам, балҳотон намесӯзад хоҳарҷон, аз ваънятон намеғалтед. биёед қати мо кор кунед, ина як моҳ шумо ва срок, як моҳ қати мо кор кунед, бинед агар махтул ки нашуд, кора бас мекунед. ягон кас шумо барои ин ҷангам намекунад, таънаву маломатам намекунад, тарафи шумо фишорам намедиҳад ки ту кор накардӣ ё кор кардӣ. мо то тавонистем шумо дастгирӣ мекунем. барои ҳамин биёед қати мо ҳамкорӣ кунед. ҳозир ватсапи ман банависед, ман кора мефаҳмонам. ана доча хоб дорад аминка. коляска ва хобонданием намехоҳад, коляска ва хоб рафтан. привет скажи. Привет. Привет. Ручкой помаши. Тетям помаши ручкой. Амина. Хайр кун. ана ҳамин хел духтарои азиз.
ассалому алайкум халқи сарбаланди тоҷикистон. Атоми беҳтарин ширкат аст. ҳозир асри 21 мо бояд зиндагии ободии худомонро созем. Атоми мисли дигар ширкатҳо фиребу дурӯғ надорад. ассалому алайкум апаи раъноҷон, хуш омадед апаҷони азиз ба эфири имрӯзаи мо. ана ҳамин кас Тиллоева Раъно апаҷони беҳтарини мо ҳастанд, лидери ҳақиқӣ ҳастанд. худи ҳамин апаи раъноҷон аз ширкати Фаберлик дар званияи директорӣ буданд. омада ана ҳаминҷа кор карда истоданд, бо командашон омадан апаи раъноҷон. ҳамин гуна занҳои муваффақ дар командаи ман беҳад бисёр аст. камтар маълумот диҳед апаҷон, шавад ватсапатонро равон кунед. эфирда менависам, ҳамкорӣ мекунем. неки худо бошад, ранги Фаберлик дурӯғ набошад. 895 840 97 96 рақами ватсапи ман. 895 840 97 96. духтаро нависед. дар комментария закреплено мекунам. дар якум комментария ҳозир ман дар бораи кор мефаҳмонам. духтаро, мо шумои регистратсия кардем. масалан мо шумои регистратсия кардем. мо ҳамон рӯз ё ки пагоҳ шумова аз тарафи чапу аз тарафи ростатон 2 нафара регистратсия мекунем. хубтараш ки одами наздикатонро регистратсия кунед, барои он ки вақте ки балл лозим мешавад, одами наздикатон ба ҳамон балла мезанед. ҳам барои худатон фоида, ҳам барои наздиконатон. тарафи рост, тарафи чап одама 2 нафара регистратсия мекунем. ана ҳамин дута линия мешавад шумова. 2 линия кати пеш меравед. монанди дигар ширкатҳо 5 линияеву отрифу ин чизо шумова лозим нест. духтарако, ҳар 6 моҳ пас отрифи шумои проверка кунанд. ин чизо нест атомива духтаро. ҳамин 2 линия пеш мебаред. тамом. як маротиба баллотона мисол 10,000 балл ё ки 50,000 балл мекунед. дигар 6 моҳ ягон чи харид намекунед духтаро. ана ҳамин. баъд боз як чизи муҳим духтаро, ин чиза на ҳар кас қайд мекунад. то оне ки шумо ҳар ду линиятон 300,000 баллӣ нашавад, то як маротиба маошатона нагиред духтаро. степи шумо то як маротиба маҳкам нашавад, баллҳои группавоям намесозад. ин монанди Фаберлик нест ки 21 рӯз пас балл созаду ё монанди дигар ширкат Амвею, Инхело, Эйвану ки маҳсулот харидорӣ кунед, пули зарплататон ба ин хел нест. шумо маошатона вақту соаташ бад дар як моҳ 6 маротиба маош мегиред духтаро. 6 маротиба. атомива чӣ бор ҳаст мегӯянд? атомива витаминҳо ҳаст. атомива баъдҳое ки иловаҳои биологие ки барои ҳаёти мо зарур аст. ана ҳамин гуна чизҳо ҳаст духтаро. чизҳое ки дар ҷаҳон рақами як знаки стандарти GMP дорад, сертификати ҳалол дорад. ба хотири ҳамин марҳамат, агар ширкати атомӣ маҳсулотҳояш беҳтарин намебуд дар арабистону амрикову изроилу ин хел ҷоҳо дар ҷои аввал намеистод маҳсулотош духтаро. дар тамоми ҷаҳон муаррифӣ шудагӣ аст. хемохеме ки мо дорем дар ширкати атомӣ бестселлери фурӯшҳо шудагӣ аст айни замон, барои он ки барои иммунитети мо беҳад фоидаовар аст. баъдан духтаро вақте ки шумо хемохема дуруст истеъмол мекунед, анаҳавай фоидаҳошо мебинед, баъд уже тамоман ҳамаи хешу таборатонро гирифта мебиёед ҳамин атомива. ба мисли Фаберлик бор надорад абаҷон, ба мисли косметика, шампунь. косметика дорад, шампунь дорад, ҳамаи чиз дорад. шампуньҳо аз рехтани мӯй дорад, бадҳо яъне витаминҳо барои табобати бефарзандӣ, барои бемориҳои қанд, маҳсулотҳои беҳтарин дорад. Айша, ба фикрам хоҳарҷон шумо якумин маротиба дар бораи атомӣ шунидед. ватсапи ман банависед, ман бозам маълумоти мукаммалтар медиҳам барои шумо. атомӣ беҳтарин ширкат аст духтаро. имрӯзҳо бовар кунед, команда кати духтаро омада қати мо ҳамкорӣ мекунанд. як мисол апаи Раъноҷон, Меҳринисо Сафарова, ин касам аз Фаберлик омадагӣ ҳастанд. Мухтасар, яке аз лидерони бақуввати командаи ман, витсе-директор буд Фаберлик, ба омада қати командаш кор карда. айни замон полмастер аст, камтарак дига мастерива мондагӣ. Анора беҳтарин духтари активный ҳаст. баъдан Шаҳноза қати командашон омадагӣ ҳастанд. баъдан боз ки гӯям,
ё духтарое ки активно кор мекунанд дар командаи ман. Мадина активашка аз Фаберлик омадаги, Мадина директор буд. Апаи Латофатҷон зани як ҷасуру шуҷоъ ҳастанд, ки омада хубии ширката дида, бартариҳои ширкати Атомия дида кори Фаберлика бас карда омаданд. Барои ҳамин духтаро барои худатон коре ки барои шумо фоида мебиёрад, ана ҳамона интихоб кунед. баъдан дар Сарвиноз Раҷабова бо ман дар командаи ман буд, дар Фаберлик омада бо ман ҳамкорӣ карда истодааст. Айни замон мастер продаж моҳонаи Сарвиноз бе хариди ҳар моҳа зиёда аз 100 000 рубле аст духтаро. бале ман ба ин хел чизҳо бовар надоштам апаҷон. Дар Фаберлик ки кор кардам ҳамаш дурӯғ ки буд, дигар ба ман писанд нашуд. Ягон намуд компания. Барои ҳамин суханҳоятон бисёр бароям писанд омад. Биёед хоҳарҷон, ман мисол таърифу тавсиф карда инҷа шуморо пачкаи пула нишон наметиҳам. Ман ростии ҳамин тарафдори ҳамин корҳо ҳам нестам. чизе ки ҳақиқат аст, ман ҳамон чиза мегӯям. Ина ман худам кор кардам, соҳиби мошин гардидам. Ягон ҷова коре ки шумо миллион як моҳ ба кор мекунед, ин хел кор нест духтаро. ҳамаи ҷоваям меҳнат мекунӣ, лекин маркетинг плани ширкати Атомӣ тамоман дигар хел аст. Ин барои маркетинг план ҳамин хел сохта шудагӣ, ки ҳамаи одамо пеш мераванд. Ин хел нест ки танҳо ман миллиона гираму мошина хараму дига ҳама поёни манба бечора ҳар 21 рӯз пас бал зананду балошон сӯзад. Не духтаро, ин хел нест. балҳои шумо то маош набароед, балҳотон, степотон маҳкам намешавад. балҳотон намесӯзад духтаро. ба хотири ҳамин биёед бо мо ҳамкорӣ кунед. ҳатман ба ватсапатон менависам ва ҳамкорӣ мекунам. ҳатман нависед хоҳарҷон, ман ҳама тарафа ёрдам мекунам. танҳо аз тарафи шумо ҳаракат, кӯшиш, ғайрат ва хоҳиш духтаро. вақте ки хоҳиш бошад, яъне желание бошад, албатта кори шумо пеш меравад. апаи Латофаҷон хуш омадед. ҳозир апаҷон дар бораи шумо гуфтагӣ будам, ки ҳамин ширката интихоб кардеду дар ҳамин ширкат муваффақ шудед. баъдан духтаро масъалаи одамба мепурсанд. ҳамин Атомива регистратсия мешаванду мегӯянд, ки ман одам овардан наметавонам, чӣ кор кунам, ки одамо биёянду бо ман кор кунанд. духтаро, масъалаи одамба мо худамо реклама мекунем. ина ана ҳамин хел реклама, яъне ки ба кор даъват кардан. ин реклама як чиза таъриф кардан не. рекламаи мо барои ба кор даъват кардан. таърифи бардуруғ нест инҷа. ҳамин маҳсулотҳоя ҳамаша истифода карда, фоидаҳоша дида, баъд уже ман ҳамин ширкат ба боварӣ пайдо кардам. барои модарам харидорӣ кардам. модарам пойҳояшон дард мекард. барои модарам хемохем кати турматсин харидорӣ кардам, баъд калси. ҳамина истифода кардан, фоидаҳоша дидем, бовар кардем. робия нурова: ассалому алайкум апаи рудобаҷон, созен хубен? Ва алайкум салом хоҳари азиз, хуш омадед ба эфири мо. онҳое ки нав пайваст шуданд, хуш омадед духтаро. онҳое ки аз сари эфир тамошо накарданд, духтаро, аз рӯи сарлавҳа ман як одама ҷустуҷӯ дорам. як духтара ки командаи ман 2 моҳ пеш регистратсия шудагӣ, бор заказ кардагӣ, борош аллакай Тоҷикистон ба расидагӣ, лекин рақамҳои телефониш ба занг мезанем, кор намекунад, телефонош куштагӣ, ватсапош куштагӣ. номашон Лола. касе агар шиносад ё ки эфири моя тамошо кунанд, марҳамат, қатиман ба тамос бароянд, борошона гиранд. умедворем ки ба хайр аст. телефонашон ҷавоб надоданош ҳамаш ба хайр аст. духтаро, мумкин фаромӯш кардагӣ бошанд ё чӣ бошад, илоҳим ягон ҳодисаи нохуш рӯй додагӣ набошаду борошона омада гиранд. дидед духтаро, барои мо чизи ягон кас лозим нест. мо ҳамамон худи философияи ширкат ҳамин аст, ки духтаро бо имон пайравӣ кунед, яъне ки служить вере гуфтагӣ, служить вере, быть служить вере, смирение, ана михел забони русикати, яъне ки
бо хубӣ бошад кори мо, бо бадине бо хубӣ бошад духтаро. яъне ки фишор овардан барои якдигара таънаву маломат задан, мотиватсияи коргароя куштан чӣ хеле ки мекунанд дар дигар ширкатҳо нисбати одами як духтаре ки худашон намегиранд дигар ҷо мебаранд регистратсия мекунанд. Ҳамин корро нест. мо худо ва шукр беҳтарин ширкат аст Атоми. Беҳад шод аз он ҳастам ки ҳамин ширката маҳз ҳамин Атомия интихоб кардам. ман 3 сол мешавад шавҳар карданамро, аммо соҳиби фарзанд нашуда истодам. бисёриҳо ба ман хему хемро тавсия карданд. ҳатман ман ба ҳамин хотир мехоҳам кор кунам, ба ҳама табобатҳои худамро дар Атоми гирам. ҳатман хоҳарҷон нависед. Ман боз як чиз ногуфта намонад духтаро, ки вақте ки хемохема истеъмол мекунед, дуруст истеъмол кунед, аз рӯи инструксия истеъмол кунед, дуруст истеъмол кунед, баъд фоида медиҳад. Якум. дуюм, хемохема танҳо аз коргарони ширкати Атоми харидорӣ мекунед. сеюм, одаме ки шуморо хемохема тавсия метиҳад, яъне ки барои шумо дастрас мекунад, бояд доимо қатитон дар тамос бошаду тарзи истеъмолаша ҳамаи истифода бурданоша барои шумо маълумот диҳад. ва чорум ин аст ки духтаро, хемохем дар сайтҳои пиндодову валберису азону ҳамун хел ҷоҳо мумкин арзонтар ҳаст. барои ин бовар накунед, ба хотири он ки ин чизҳо фалшиве ҳастанд, хусусан дар пиндодо беҳад хемохеми арзон ва ягон барои организми шумо фоида намебиёрад. хемохем танҳо аз Корея истеҳсол карда, дар Корея истеҳсол мешавад, дар Китаю ин хел ҷоҳо намешавад. хемохем танҳо корейский продукция. баъдан духтаро ҳозир як мисоли дигаи ман барои шумо мебиёрам. ана ин хоҳари мо Айша ҳозир дар бораи ҳамин хемохем мавзӯъ кушодан. як духтараки ман дар ширкати Атоми айни замон дар званияи полмастери ҳаст. Полмастери инам званияи беҳтарин аст. маоши моҳонаш зиёда аз 50 000 рублей аст. сабаби ҳамин ширкат омадагишу ҳамин ширката интихоб кардагиш дар чи духтаро? аз ман хемохем харидорӣ кард барои хоҳараш. мастапатия дошт. мастапатия гуфтанд ки бо роҳи ҷарроҳӣ табобат мекунем. мастапатия ҳам якчанд намуд мешавад, ку ҷарроҳӣ катиам табобат мешавад, антибиотик катиам, лекин ин гуфт ки ман ҷарроҳива розӣ нестам, барои апам ман хемохем харидорӣ мекунам. хемохема харидорӣ кард. хоҳараш табобат ёфт духтаро, ба пуррагӣ мастапатия рассасатса шуд. баъд ин духтар ба ҳамин ширкат боварӣ пайдо карда, то ҳол дар ҳамин ширкат бо ман кор ва фаъолият мекунад. аллакай командаи калон дорад. зиёда аз 1500 зан бо ҳамкорӣ мекунанд. духтари беҳтарин аст. Анора ном дорад. беҳад инсони хуб аст. барои ҳамин биёед духтаро, кор кунед, фаъолият кунед. дастгирӣ ҳаматарафа мешавад. дастгирии наставник духтаро аз чӣ иборат аст? ҳозир ҳаминашам мехоҳам қайд кунам ки роҳи корро нишон додан духтаро. роҳи корро нишон додан, оиди реклама дастгирӣ, ана ҳамин аст дастгирии наставник. лекин ин хел намешавад ки шумо хоб кунед, оддих кунеду наставники шумо линияҳои шуморо созаду баъд шумо 3 моҳ пас омада аз наставникатон домангир шавед ё гиребонаша кашед ки ту линияи мана то ҳол насохтаӣ, то ҳол барои ман одам надодаӣ. ин хел намешавад духтаро. ман бори дигар таъкид мекунам ки онҳое ки мехоҳанд, хоҳиши кор кардан доранд, марҳамат ба ватсапи ман нависед. ман корра мефаҳмонам ва якҷоя ҳамкорӣ мекунем. ва дар ширкати Атоми фишор овардан, перерегистратсия, ин хел гапо нест духтаро. хариди ҳармоҳан нест, хариди маҷбурӣ нест, балҳои 21 рӯз пас нест. маркетинг плани беҳтарин дорад. ҳамин хел духтаракои азиз, барои ҳамин кор кунед, фаъолият кунед, пушаймон намешавед. дар командаи ман духтаро зиёда аз 3000 зан кор мекунанд. аксарияташон аллакай ба маош баромадагӣ. боз як мавзӯи муҳим,
дар тоҷикистон ширкати атомӣ нест мегӯянд. Дар ҳақиқат бештар набуд, доставка беҳад душвор буд. Регистратсия кардан мумкин буд, лекин доставка душвор буд. Ина ҳозир ҳамаи доставкаҳое ба роҳ мондагӣ ҳастанд. аллакай доставкаҳо ройгон мешавад. кушодашавии расмӣ дар нақша ҳаст. моҳи август кушода мешавад ва боз ҳам кори мо осонтар мешавад. бале, ман ба ин хел чизҳо бовар надоштам апаҷон. дар Фаберлик кор кардам, ҳамааш дурӯғ ки буд, дигар ба ман писанд нашуд. ягон намуд компания барои ҳамин суханҳоятон бисёр бароям писанд омад. хоҳарҷон, оиди кор агар шумо барои шумо маълумоти дуруст диҳанд, кори атомӣ беҳтарин аст. просто худи ман ҳам духтаро, ман ҳозир ҳамин хоҳараки моя Айша навиштагӣ ваяшонба аккаунташонба, ҳамин манам монанди ҳамин хоҳарамон дар бораи атомӣ маълумоти кофӣ надоштам. баъди оне ки наставники ман личкаи ман даромада оиди кор маълумот доданд, куллан фикри ман иваз шуд дар бораи ширкати атомӣ. баъди оне ки ман боз маҳсулоташа истифода бурдам, баъд уже пушаймон шудам ки барои чӣ ман барвақт наомадам инҷа. ман бояд барвақттар меомадам. дар ҳақиқат духтаро маҳсулотҳои босифат дорад. маҳсулотҳое дорад ки барои як кас тӯҳфа кардан баям шарм намекунед ки дар болои креми пой, креми даст зада фурӯшем. ин хел нест инҷа. ҳамаи маҳсулотҳои ширкати атомӣ зери назорати давлат аст. яъне ки ягон хел махинатсия намешавад инҷа. собирҷон маҳмадалиев: ассалому алайкум апаҷон. фархунда рӯзиева: беҳтарин маҳсулотҳо дорад. бале хоҳари азиз. ман мадинаҷони азиз, хуш омадед. ҳозирак дар бораи шумо гуфта гузаштам ки командаи калон доред, наставники беҳтарин ҳастед. ҳатман ба ватсапатон менависам ва ҳамкорӣ мекунам ба шумо. беҳтарин хоҳарҷон, ман интизори зангҳои шумо, смсҳои шумо дар ватсап ҳастам. марҳамат нависед. беҳтарин апай латофаҷон навиштанд: беҳтарин хоҳари азиз, спонсори беҳтарини ман, модари меҳрубон, сарбаландию сарфарозиро хоҳонам барои шумо. раҳмат апаҷон, барои шумо низ. шумо ҳам зани беҳтарин ҳастед. раҳмат апаҷон ва раҳмати ман ба ҳама. саломату сарбаланд бошед хоҳари гиромӣ. Айша: зане ки ботини зебо дорад, ҳама кораш зебост. миннатдорам апаҷон. ҷаҳони сипос барои шумо. ассалому алайкум апай рудобаҷон, созен хубе, фарзанду хуб. раҳмат хоҳари азиз, ҳама хуб. апаҷон, ман дар Московский област зиндагӣ мекунам. доставка чӣ хел мешавад? ана бо саволи беҳтарин хоҳарҷон. доставка ройгон хоҳари азиз, яъне ки доставка бепул. Московская область кадом шаҳр аниқ кунед, масалан Звенигород, Клин, ҳамаи ҷова доставка дорем мо. ҳамаи шаҳрҳои областҳои Москва, Московский област ба доставкаи бепул дорем. Идрисҷон Убайдович: салому алайкум апаҷон беҳтарин. ва алайкум салом, хуш омадед ба эфири имрӯзаи мо. город Балашиха 2 улица Балашихова доставка ҳаст. оц дорем мо, яъне оц ин образовательный центр, ҷое ки доставкаи бепул мешавад. доставкаи ройгон дорем дар шаҳри Балашиха. марҳамат нависед хоҳарҷон. барои бефарзандӣ якум хемохем мегиранд духтаро, хемохема мегиред. ман тарзи истеъмолаша ҳамаша мефаҳмонам. ина бинед, хубии ширката бинед ки духтаро барои саломатитон маҳсулота харидорӣ мекунед. баъдан бо метавонед кор кунед. ҳамин маҳсулоте ки шумо харидед духтаро, балҳояш намесӯзад. дар кабинет, аз кабинети худатон мехаред, балҳотон намесӯзад, боз аз поёнатон одам мемонем, бо шумо метавонед ба маош бароед. ин хел ширкат дар ягон ҷо нест. ин ширкате ҳаст ки шахси нодортарини ҷомеа бе маблағ метавонад тиҷорати худро оғоз намояд духтаро. маҳз дар бораи ҳамин ширкат ман метавонам бо дили пур гӯям ки занҳое ки бонувоне ки мехоҳанд ки бе маблағ тиҷораташонро оғоз кунанд, срочно ана ҳамин рӯз ман ба нависед духтаро. ин ширкати атомӣ ба мисли Фаберлик программа дорад.
бале хоҳарҷон, программа дорад. Шумо мо регистратсия мекунем, баъд аз рӯи ID парол мешавад. Аз рӯи ID паролатон даромада заказ мекунем. Мо худамон заказҳои аввалина барои новичокон мо худамон заказ карда метиҳем, барои он ки барои бехатогӣ шудан, бе ягон камбудӣ шудани заказ бояд мо аввал ҳамаша мо шумова мефаҳмонем, ёд метиҳем. Баъд шумо уже ёд мегиред, худатон ба ҳузур заказ карда мегиред. ин ҳавое бинед духтаро, чӣ хел манзараи зебо, аҷоибот. ҳамин хел барои худам приятне ки беседкамо дар як баландӣ, худаш ҳамин худи шаҳри мо як шаҳри монанди дар қабати кӯҳҳо ҷой гирифтагӣ. бале, дар WhatsApp группа дорем, группаҳои обучения дорем, группаҳои маҳсулот, яъне клиентский чат, ки отзифҳое мемонем барои ҳамкоронатон. Бале хоҳарҷон, барои ҳама мо группа ташкил кардагӣ ҳастем, барои новичокҳо, барои духтаро, группаи лидеро, ҳамаш ҳаст. WhatsApp банависед, ҳамаша мефаҳмонам, ҳамаш ҳаст. Ин хел нест ки мо шумо регистратсия карда як худатона танҳо гузорем. Не, ман ҳаматарафа, ман 24 соат дар тамос ҳастам, қати ҳамаи духтаром. агар вақти эфир карданам ба вақти видео ва вақти обучения ва ҷавоб додан наметавонам, ба хотири он ки банд ҳастам. уже зангҳои пропущенные дидам, ҳатман занг мезанам, қатитон суҳбат мекунам. Суфиев, дар ҷои шумо тоҷико бисёр не, дар ҷои мо ҳамагӣ ҳамин, хусусан дар шаҳри мо ҳамагӣ 5 ё 6 оилаи тоҷик ҳаст. бисёр нест тоҷико. шаҳри мо майдаҳак, посёлок городского типа, ПГТ. апа WhatsApp-тон нест дар видеоҳотон. WhatsApp-и духтарои ман аст. шумо дар кадом рақаме ки мебинед дар видеоҳои ман нависед, гӯед ки рақамҳои апаи Рудоба манбалозим, рақамҳои мана метиҳанд. дар ҳамин охири ҳамин видеом дар якум комментария номерои худама закреплено мекунам, марҳамат нависед. ман ҳам ҳастам, беҳтарин Робия Нурова, беҳтарин хоҳари азиз. ба фикрам Робия аз ҳамин командаи худам ҳастанд. ҳамин хел духтарои азиз. барои духтаро боз як чиз, ина инҷа савол додан. Апаҷон, шумо чанд пул маош мегиред? Маоши якмоҳаи ман зиёда аз 100 000 рубле аст. духтаро, инстаграми ман, саҳифаи инстаграма ман нав кардагӣ ҳастам. марҳамат, силкаша мемонам дар комментария. онҳое ки инстаграм доранд даромада обуна шаванд. дар инстаграма ман ҳар рӯз активна ҳастам. ҳаррӯза видеороликчаҳо оиди маҳсулотҳо равон мекунам. марҳамат, дароед ба инстаграми манам обуна шавед. ана ҳамин хел духтаро, кани саволо бошад, марҳамат саволотона тиҳед. саволои шумо ман ҷавоб метиҳам. баъдан духтаро, баъд оиди мехоҳам оиди ҳамин кальцикати турмацин барои шумо як маълумот диҳам. духтарако, Сарвиноз, хуш омадед хоҳари азиз. духтаро, мехоҳам оиди ҳамин турмацин барои шумо маълумот диҳам. номерои ман 8 905 840 97 96. 8905 840 97 96. баъд духтарои азиз, ногуфта намонад ки аз моҳи феврал, хато накунам феврал, ҳоли ман блокнотама бояд бубинам, онҳое ки ба командаи ман номнавис мешаванд, ба командаи ман регистратсия мешаванду активна кор мекунанд, рекламаи ройгон барои духтарои активӣ, яъне ки реклама бепул. апаҷон, кие гум кардед? як ҳамкорамо гум кардем, 2 моҳ аст ки дар алоқа нестанд. заказошон тоҷикистон ба расидагӣ, заказошона намегиранд. мехоҳем ки ҳамин одама пайдо кунему, заказошона гиранд. ҳамаш ба хайр аст хоҳари азиз. барои ҳамин духтаро гуфтаниам ки онҳое ки бо ман ҳамкорӣ мекунанд, рекламаи ройгон, духтарои азиз.
имкониятҳои беҳтарин. марҳамат танҳо аз тарафи шумо кор кардан, фаъолият кардан, ҳаракат кардан, кӯшиш кардан ва барои худатон, барои оилатон як саҳми худатона гузоштан. Яъне ки вақте ки уже шумо ба маблағ мебароед, кор мекунед, уже барои оилатонам як беҳбудӣ мешавад. раҳмат, тарсидам. Не натарсед, ҳамаш ба хайр аст хоҳари азиз. ана ҳамин хел гапҳо духтаро. барои ҳамин танҳо аз тарафи шумо кор кардану кӯшиш кардан, духтаракҳои азиз. хай духтаро, эфира моя ба охир расонема. Оиди кальсию турматсин мехостам маълумот диҳам. бисёриҳо духтаро падару модарашон, хоҳарошон, наздикошон, бибиҳошон ба дарди пою дарди дастҳо гирифтор ҳастанд. як намуд мо бад дорем, яъне витамин дорем. аз дарди пою дарди даст беҳад фоида дорад. турматсин ва кальсий ном дорад духтаро. агар мушоҳида кардагӣ бошед, бисёриҳо барои дарди дасту дарди пой диклофенак истифода мебаранд. лекин диклофенак дарди пойҳои моя, ин ҳамчун нестероид не, дарди пойҳои моя бартараф мекунад, лекин табобат намекунад. яъне ки кальций аз норасогии кальций, хряшҳо хӯрдашудагӣ аз ана ҳамин ёрдам намекунад. танҳо кальций барои мо фоида мекунад. барои ҳамин барои заказ кардан, барои регистратсия шудан, маҳз барои саломатии наздиконатон шумо метавонед ба ин ширкат регистратсия шавед. апа ман дарди пой, апаи ман ҳамин дардро дорад, пой даст. апа Домодедово заказ равон мекунед? Албатта духтаро, аксия доставкаи бепул аз тарафи ман то Тоҷикистона. марҳамат нависед, падаркакати равон мекунам. апа оиле ки шумо дар пособиятон халал намерасонад? Не хоҳарҷон, халал намерасонад. барои он ки ман ба номи худам кор накарда истодам, ба номи наздиконам кор карда истодам. умуман то ҳамин маоши 500 000 нашавад, халал намерасонад. шумо метавонед бо номи падар ё модаратон кор кунед. меган аз рӯи асаб мебошад. акнун духтаро ҳамаи беморӣ аз ҳисоби асаб мешавад. асаби вайрон ҳамаи ҷова таъсираша мерасонад. ҳамаи беморӣ аз асаб вобаста аст. ба хотири ҳамин духтаро ба ватсапи ман нависед. оиди маҳсулотҳо маълумот медиҳам, оиди кор маълумот медиҳам. марҳамат бо мо ҳамкорӣ кунед. бори дигар такрор мекунам ки вақте ки шумо маҳсулота харидорӣ мекунед, шумо ҳам метавонед аллакай кабинетатон ба заказ кунед, ҳам маош мегиред. духтаро, ин хубии ширката бинед ки ҳам маош мегиред ва ҳам саломатии наздиконатона барқарор мекунед. ин хел ширкат дар ягон ҷо нест. ширкате ки дар ҳақиқат айни ҳол дар тамоми ҷаҳон дар ҷои аввал меистад. ширкате ки барои онҳое ки мехоҳанд ки тиҷорати худро оғоз кунанд бемаблағ беҳтарин имкониятҳо аст. хана сариноз додаҷон, нафаҳмидам чӣ навиштанд. хай духтарои азиз, ана ҳамин буд маълумот оиди кори атомӣ. бори дигар такрор мекунам, сарлавҳаи видео кофту ков дорем. як духтара номашон Лола. марҳамат лолаҷон, агар эфири моя тамошо кунед, намедонам барои чӣ рақамҳои телефонитон кор намекунад, қати мо ба тамос бароед, заказотона гиред. боқӣ духтаро дар паноҳи Аллоҳи меҳрубон бошед. худованд нигаҳбонатон саломату сарбаланд бошед.